Инаи питательный крем фирмой Фейм. Иш Фейм духтарако. Хеле каскина. И питательная духтарако. Оли боз иншаллох катимекшом составша нишон метем чихелай дарунаш чихелай. Коробкачаша маҷои буд. Наи абсолютай и барои маршина духтаро. Маршин одамое ки аллакай маршина доранд, ина барои ҳаманоай метонем мисол истифодаш барем. Инам хали ҳамаш фирмини мисол маҳкам карда шудагиай. На духтарако хариди имрӯзаи мо ина ҳамиқа чизое ки мисол аз фирмаи мисол Атомли буд духтаро метонен барои заказ кардан номерома мемонам дар экран занг занен. Мисол метонем ёки смс нависонем духтарако нами чизора метонем ба ҷоҳои шумо дастарас кунем. Хо Тоҷикистон бошад, хо дигар давлатҳо бошад духтаро метонен кор карда мисол ҳамин чизора заказ карда дар хона мисол метонен салона рафта ҳамин домашний салона истифода барен духтарако. Ина маршина да мисол питательный кремо, спрейо чизои беҳтарин дорад. Вале бисёр чизо ҳастанд духтарако. Мисол оҳиста реклама мекунем. Мисол нишонтон метем духтаро ки мо мисол худмо истифода бурда истем аллакай. Ира ман отзивоша гӯш кардам дар группо, аллакай чандин моҳ шуда истем кор мекунам, ҳамин фирма ойлик мегирам. Бораи ҳамин хостам шумо да мисол худмам истифодаш барам, реальни отзивоша монам. Барои ики ма ҳам ай духтаро пурсидам, гуфтам беҳтарин кремош гирифтам, иншолло истифода мебарам. Иншолло кати бо шумо да духтаро дар давоми мисол рафти видеоҳо нишон медиҳам. Барои ҳар яке шумо истироҳати хушбу фароғатро таманно дорам духтаро. Чӣ саволое бошад метонед нависонед, ман метавонам ба шумо ҷавоб гардонам.